ассалому алайкум бинандагони азизу арҷуманди телевизиони симои шаҳри Панҷакент. Ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. субҳи санаи 14 августи соли равон ҷаласаи назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент баргузор гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши нахустини барнома. дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент баргузор гардид. дар оғоз раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз рӯйдодҳои таърихии ҳафтаи гузашта ёдовар шуд. сипас гузориши директори корхонаи давлатии фаръии хоҷагии манзилию коммуналии шаҳр оид ба андешидани тадбирҳои амалӣ ҷиҳати беҳдошти фаъолияти он, аз ҷумла ба хизматрасониҳои коммуналӣ фаро гирифта ҳамаи субъектҳои хоҷагидор ва ба ин васила беҳтар намудани вазъи молиявии корхона шунида шуда, вобаста ба дар ҳолати хуби санитарӣ нигоҳ доштани роҳу кӯчаҳо, эътибори ҷиддӣ ба парвариши гулу ниҳолҳои канори роҳҳо, дастрас намудани қуттиҳои замонавии партов, таъмири хонаҳои истиқоматии дар ҳисоби корхона қарор дошта ва дигар масъалаҳои муҳими шаҳрдорӣ ба масъулини соҳа супоришҳо дода шуд. дар идомаи ҷаласа чанде аз пешниҳодҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ оид ба ошкор гардидани камбудиҳо дар соҳаҳои тандурустӣ, бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, раёсати минтақавии агентии Тоҷикстандард мавриди муҳокима қарор гирифт. раиси шаҳри Панҷакент масъулонро вазифадор кард, то бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 32-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шиору овезаҳо насб карда шуда, кӯчаву хиёбонҳои марказӣ тоза карда шаванд. ҷаласаи назоратиро раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷамъбаст намуда, аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард вазифа ва супоришҳоро бо дарки баланди масъулият иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Ноҷон Холов. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо ҷараёни бунёди бинои нави комиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ва асфалтпӯш кардани роҳи Зебон-Чӯрча шинос гардид. дар доираи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба муносибати 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру деҳотамон корҳои ободониву созандагӣ бомаром ҷараён дорад. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо рафти бунёди бинои нави кумиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент шинос гардид. раиси кумиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукрзода ба раиси шаҳр иттилоъ дод, ки имрӯзҳо аз тарафи паймонкорон ва нафароне ки дар бунёди ин иншоот масъул мебошанд корҳои сохтмон ва насбу васлӣ бомаром идома дорад ва онҳо тасмим гирифтанд, ки дар асоси лоиҳаи тасдиқшуда ва муҳлати пешбинишуда ин иншоотро мавриди истифода қарор диҳанд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бори дигар таъкид намуд, ки бино бояд тарҳи зебо ва бо сифати хеле хуб бунёд гардида ба ин мавзеи шаҳри бостонии мо ҳусну таровати иловагӣ зам намояд. ҳамзамон раиси шаҳр бо рафти асфалтпӯш намудани роҳи Зебон-Чӯрча дар ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан шинос гардид. инҷо мардум бо ҳамроҳии роҳсозон шабона ба асфалтпӯш кардани ин қитъаи роҳ машғул гардида дар муддати хеле кӯтоҳ корҳои асосиро ба анҷом расониданд. сокинони деҳа аз дастгириҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, соҳибкорон ва сокинони деҳа ки дар ин кори хайру савоб ва ободонӣ саҳм доранд, бо арзи сипос сухан гуфтанд. раиси деҳаи Шӯрча Ғафсиддин Бобоев дар ин бора андешаҳояшро чунин арзёбӣ кард. ман ҳокими деҳаи Шӯрча ҷамоати Халиф Ҳасан Бобоев Ғафсиддин
با دستگیری مردم دهه شوشکه گاهی بین دهه شوشکه زیبان و مسافه 5 کیلومتر و دستگیری مردم خلق شوشکه زیبان اسفالت پوشانی کرده. واقعا امروز در دایره دستور سپارش‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان وظیفه‌گذاری‌های رئیس ولایت سوق رجب بای احمدزاده و نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکن مردم پنجکن باستانی تصمیم گرفتند که در برابر وسعت کارهای ساختمان و آبادانی برای تعمیر و اسفالت پوش کردن راه‌ها سهم ارزنده خویش را می‌گذارند. برنامه را ادامه می‌دهیم. راهبریت دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکن تصمیم گرفته است که با تشکیل جایهای نوی کاری برای دختران و بانوان آنها را با معاش خوب نیز تامین نماید. مصاحبه ما در این موضوع است. تصمیم گرفتیم که در پارک‌های تکنولوژی تامین نمودن پیش از آن تامین نمودن دختران دهات تامین کردن با جای خوب و با شرایطی پیش از آن تحصیل تعلیم و تحصیل تربیه در برابر این تامین کردن با جایهای کاری. مثلا امروز حقیقت ما شاهدان گشتیم که در قبولی نام به نهایت زود دخترانی هستند که دانش خیلی خوب دارند لیکن امکانیتی تحصیل کردن در اوایل خوب یعنی که پرداخت کردن ندارند. با اونها ما شرطنامه سه طرفه بستیم با یعنی که دانشکده دانشجو و والدین و با رضایت والدین و شرطنامه طرفین و شرطنامه ایلامی در آینده دختر که دانشجو می شود با خواهش خود یک ساعتی معین با کار جلب کرده می شود در برابر آموزش هنرهای مردمی اون هنرهایی که امروز پرابلم هست برای دانستن برای جوانان ما از جمله در اویله‌داری درس‌های علاقه گذرانده شده با کار جلب کرده در آخر هم پسرها هم دخترها میتوانند که سرتیفیکات‌های مخصوص گردانده که طریق اگنتی نظارت درس‌های مورد برای ما داده شده است که در آینده در برابر دیپلم گرفتگیشان با سرتیفیکات‌هایی که از روی هنرهایی که می‌آموزند میتوانند که در آینده هم در جمهوری تاجیکستان هم در خارج کشور توانند که یعنی که صاحب جای کاری با موفق باشند. از جمله در دانشکده زیاده از 8-10 تا ما تکنیک‌های ابرقدرت هم خریداری کرده هستیم برای پارک تکنولوژی. این با اون امکانیت می‌دهد که دانشجویان که در کالج تکنولوژی اینواسیونی تحصیل میکنند و هم در دانشکده در برابر کسب‌هایی که علم‌هایی که میگیرند کسب‌های رانندگی دیگر نمودی اداره‌های تکنیک‌های کماحج رو یاد گیرند و طریق سرتیفیکاتی که از طرف دانشکده داده میشود آنها میتوانند که اداره کنی این کار رو به عهده داشته باشند. در تالار خورد مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکن قبول نوبتی شهروندان تحت راهبری معاون رئیس شهر پنجکن صنعت طاهرزاده برگزار گردید. موافق جدول تصدیق گردیده هر هفته روز شنبه در تالار خورد مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکن قبول شهروندان برگزار می‌گردد. این نوبت از طرف معاون رئیس شهر صنعت طاهرزاده عرض شکایت و درخواست مراجعت شهروندان شهر و دهاتی پنجکن شنیده شد. بیشتر مردم با مسائل تقسیم زمینی نزد حولگی، کمک مادی و مالیوی، کمک در تحصیل فرزندان، کمک برای طبابتگیری، دستیاری در روزنامه
намудан дар таъмири манзили зист, таъмини об ва монанди инҳо ба намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр арзу шикоятҳои худро баён намуда, ҷиҳати баррасии мушкилотҳои ҷойдошта посухи мушаххас дарёфт карданд. муовини раиси шаҳри Панҷакент Санъат Тоҳирзода дар навбати худ вобаста ба муроҷиати шаҳрвандон масъулонро вазифадор намуд, то дар доираи қонун арзу дархости шаҳрвандон сари вақт ҳал карда шавад. мақсад аз баргузории қабули мардум низ ҳамин аст: бохабар шудан аз мушкилиҳои онҳо ва сари вақт ҳал намудани мушкилот. барномаро идома медиҳем. дар фасли гармо аксарияти бемориҳо авҷ мегиранд ва баъзеҳо аз фишорбаландӣ ва бемориҳои қалб низ азият мекашанд. Юнусов Мунис, табиби дилшиноси маркази дилшиносии байни ноҳиявӣ, чунин тавсияҳо медиҳад. мутаваҷҷеҳ бошед ба мусоҳибаи барнома. ба ҳама маълум аст, ҳавои гарм на танҳо барои одамҳои бемор, балки метавонад ба одамҳои солим низ таъсир расонад. ба онҳо метавонад кори дилашонро тез кунад, мондашавӣ, хастагӣ ва камқувватӣ диҳад. ва махсусан ба одамҳое ки бемории фишорбаландӣ доранд, ба онҳое ки аз бемории фишорбаландӣ ё диабети қанд ранҷ мебаранд, ба онҳо таъсири махсус дорад. ва аз ин лиҳоз мехостам шаҳрвандонро даъват ба амал биёрам ки то ин ки барои саломатии худашон мубориза баранд ва бепарво набошанд. чанд тавсияҳое инҷо мебарам. вақте ки шумо бемории фишорбаландӣ доред, дар ҳавои гарм ба берун набаред, аммо вақте ки зарур аст ки шумо ба берун бароед, ҳатман бо ҳамроҳии худатон доруҳои ба монанди каптоприл ё нифидипин ҳамроҳатон дошта бошед. хӯрокҳои бадҳазм, хӯрокҳои хамирӣ кам истифода кунед. дар ҳавои гарм бошад хӯрокҳои сабукҳазм ва бо миқдори кам тез истеъмол кунед ва аз оби соф бисёртар истифода кунед. шахсоне ки одатҳои зарарнок ба мисли нӯшидани машруботҳои спиртӣ ё ин ки кашидани сигор доранд, истеъмоли машруботи спиртиро кам кунанд. одамоне ки дар саҳроҳо, дар заминҳо деҳқонӣ мекунанд, аз саҳар то соати 11 рӯз ва баъд аз соати 17:00 бегоҳ кор кунанд ва агар зарурият бошад дар вақти офтобӣ кор карданашон, зарурият бошад дар муддати на зиёда аз 2 соат метавонанд кор кунанд. он ҳам бошад бо истироҳати 15-20 дақиқагӣ. дар байни 1-2 соат бояд ки 15-20 дақиқагӣ истироҳат намоянд. ман ҳамчун табиби дилшинос ба онҳо тавсия медиҳам ки нисбати саломатии худ беаҳамият набошанд. сари вақт пешгирӣ намоянд, чун дар мо мегӯянд пешгирӣ беҳтар аз табобат аст. нӯшокиҳое ки ҳамчун нӯшокиҳои ташнашикан ба монанди кока-кола, арси-кола дар мағозаҳо фурӯхта мешавад, лутфан аз онҳо истифода набаред, чун онҳо хосияти ташнагии шуморо шикастан надоранд ва баръакс ташнагии шуморо зиёд мекунанд. он моддаҳои химиявӣ ки дар таркиби он ҳаст ба шумо гӯё ташнагии шуморо мешиканад, аммо он зиёдтар мекунад ташнагии шуморо ва шумо то бегоҳ зиёд мехӯред ки он на танҳо ба дили шумо, балки ба тамоми организми шумо зарари худро мерасонад. дастаи ҳунармандон ва санъаткорони шаҳри Панҷакент дар фестивали озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2023 дар шаҳри Душанбе ҳунарнамоӣ намуданд. дастаи ҳаваскорон ва ҳунармандони шаҳри босонии Панҷакент пас аз ғолибият дар даври вилоятии фестивали озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2023 санаи 12 августи соли равон дар боғи фарҳангӣ ба номи устод Садриддин Айнии шаҳри Душанбе бо ноҳияи рӯдакӣ барномаи хешро пешкаши ҳайати ҳакамон ва тамошобинон гардониданд. ҳаваскорони шаҳри Панҷакент аз рӯи 12 бахшҳои озмун аз ҷумла намоиши ҳунарҳои бадеии халқии бозори ҳунар, суруди ҳамсароёни бисёровоза яъне хор бо истифода аз созҳои мусиқӣ ё акапелла,
навозиши умумӣ бо созҳои миллии мусиқӣ, намоиши либосҳои миллӣ бо иловаи навгониҳо, рақси якка дар иҷрои зан ё мард, суруди якка, навозиши якка бо истифода аз созҳои нодири миллӣ, қонун, сато, уд, кушнай, меҳтар, думбра, ғишаки кӯҳистонӣ, тутак. намоиши порча аз ҷашну анъанаҳои мардумӣ, бадеҳа, лапар ё дуэт, суруди анъанавӣ, шашмақом, фалак, лалаик, гурӯғлӣ, нақш, мавригӣ, даргилик ва монанди инҳо. бахши ҳаҷвӣ, саҳнача, суруд, аксия, монолог ва сюитаи вокалӣ, хореографӣ. маҳорату истеъдоди хешро намоиш дода, аз тарафи ҳайати ҳакамон сазовори 119 хол дониста шуданд, ки ин нишондиҳандаи беҳтарин ба шумор меравад. бояд гуфт, ки ҳадаф аз баргузор намудани фестивали озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ «Андалеб» рушди фаъолияти дастаҳои ҳунарӣ, дарёфти чеҳраҳои нави санъаткор, ҷалби ҳарчи бештари мардум ба фарҳангу ҳунар, баланд бардоштани нақши ансамблу гурӯҳҳои эҷодӣ дар раванди тарбияи ҷавонону наврасон, эҳсоси ватандӯстиву фарҳангпарварӣ, зебоипарастию эҷодкории онҳо, рушду тарғиби ҳунарҳои бадеии халқӣ, танзими анъана ва расму оинҳои миллию мардумӣ ва дастгирии шахсони эҷодкору соҳибистеъдод мебошад. мо аҳли ҳунар ва ҳаваскорони диёри шаҳри босонии Панҷакентро бо ин дастоварди назаррас табрик мегӯем ва хотиррасон мекунем, ки рӯзҳои наздик барномаи муфассал аз иштироки дастаи шаҳри босонии Панҷакент дар фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ «Андалеб 2023» намоиш дода мешавад. гузориши муҳиса Атамолоева ва Исмоилҷон Холов аз шаҳри Душанбе барои барномаи иттилоотии Пайғом. идомаи барномаи иттилоотии Пайғом. ба муносибати рӯзи варзишгарон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардида, собиқадорон ва ғолибони мусобиқаҳо мавриди қадришносӣ қарор гирифтанд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. ба муносибати рӯзи варзишгарони Тоҷикистон дар мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки собиқадорони соҳа, мураббиён ва варзишгарон ҷамъомади идонадоир гардид. варзишгаронро аз номи раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ, муовини раиси шаҳр Тоҳирзода Санъат ба муносибати иди касбӣ муборакбод карда таъкид дошт, ки дар даврони истиқлол таваҷҷӯҳ ба варзиш ҳамчун василаи муҳими солимии миллат, муаррифгари он дар сатҳи байналмилалӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда мешавад ва мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент барои беҳдошти заминаи моддӣ техникии варзиш пайваста тадбирҳои амалӣ меандешад. арафаи рӯзи варзишгарон дастаи футболи саразми шаҳри Панҷакент ҷоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғдро ба даст овард ва ҳоло дар садри мусобиқоти лигаи дуюми футболи мамлакат дар минтақаи Суғд қарор дорад. дар маҷмӯи давоми ҳафта моҳи соли равон варзишгарони шаҳр дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ аз рӯи намудҳои гӯштини тарзи озод, ҷудо, кикбоксинг, шухпаймоӣ, футбол ва ғайра соҳиби 39 нишони тилло, 29 нуқра ва 43 биринҷӣ гардиданд. дар ҷамъомад ба як гурӯҳ мураббиёни варзиш, варзишгарон ва собиқадорони соҳа сипоснома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент супорида шуд. ҳамчунин дар ҳамин рӯз собиқадори варзиш Зубайдулло Абдуллоев, ки дар тарбияи футболбозони Навраз саҳми бориз гузоштааст ва ҳоло ранҷи беморӣ мекашад, аёдат карда ба ӯ тӯҳфаи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр аробачаи маъюбӣ тақдим карда шуд. бинандагони азиз, ин буданд он ҳама хабару гузоришҳое ки то ин дам бароятон гурӯҳи эҷодии шӯъбаи иттилоотии ширкати Садо ва Симо омода намуданд. То барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.